расман муҳориба дар якчорфинали гран-при вазни 61 килограмми ПФЛ Сарвар Хоми бо рекорди 16:0 зидди Джек Хадли бо рекорди 11:4 рӯзи 12 апрел дар турнири ПФЛ-2. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони ба боварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем. На граница гаштем бачаҳо қатӣ. Иншааллоҳ ина таға ина ирӯз 2025 01 11 рӯза, ирӯз 11 рӯза ина бародар мо документ надошт. Ҳама каса ина бародаро документ набуд. Чӣ гузаштем бачаҳо? Созая? Таға чӣ рафт омадӣ? Иншааллоҳ ҳама созая. Иншааллоҳ ина гаштесем. Комментатори машҳури UFC Джон Аник норозигии худро оиди муносибати UFC бо Мовсар баён кард. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. Мовсар акнун тамошо мекунад ки чӣ гуна Диего Лопес барои камарбанд меҷангад. Моҳи май соли 2023 Диего Лопес дар UFC аввалин муҳорибаи худро зидди Мовсар гузаронида шикаст хӯрд. Баъдан ӯ 5 ғалабаи пайдарҳам ба даст овард, лекин Мовсар низ пирӯз шуданро идома дод. Ӯ рекорди 19:0 дар ММА ва 9:0 дар UFC дорад, лекин ягон кас номи ӯро намегирад. Ин тасаввурнашаванда аст, гуфтааст Аник. Ва дӯстон, дар ҳақиқат аз ҳама зиёд дар вазни ним сабук Мовсар арзандаи муҳорибаи унвонӣ аст, аммо чӣ гуна ки мебинем UFC ҳоло ба ӯ чунин имкониятро додан намехоҳанд. шаби гузашта роҳбари UFC Дана Уайт дар пресс-конференсия баъди турнир оиди муҳорибаи Ислам Махачев зидди Илия Топурия фикрҳои худро баён кард. мо ҳозир бисёр имкониятҳои дигар дорем, ҳозир бисёр корҳо рух дода истодаанд. Агар ки ин муҳориба ташкил кардагӣ мешуд ва муҳорибаи навбатӣ мебуд, ман кайҳо ин чизро ба шумо мегуфтум, гуфтааст Уайт. ва дӯстон, чӣ гуна ки аз суханҳои Дана Уайт фаҳмидем, UFC ба Топурия муҳориба зидди Махачев доданӣ нестанд, лекин худи Топурия маҳз зидди Махачев ҷангидан мехоҳад. оиди ин чиз чанд соат пеш намояндаи дастаи ӯ хабар дод. Топурия муҳорибаи унвонӣ мехоҳад. ӯ барои муҳорибаи довталабӣ зидди Арманд Сарукян ё ягон каси дигар розӣ намешавад, гуфтааст намояндаи дастаи Топурия. ва дӯстон, аз ин ҷо фаҳмида мешавад ки UFC муҳорибаи довталабии Топурия зидди Сарукян мехоҳанд, лекин худи Топурия барои чунин муҳориба розӣ нест. Акнун интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад ва рақиби навбатии Махачев кӣ мешавад. дӯстон, рӯзҳои сироҳатии гузашта реванши деринтизор дар бокс байни Артур Бетербиев ва Дмитрий Бивол барои ҳамаи камарбандҳои вазни ним вазнин баргузор гардид, ки ин муҳориба 12 раунд идома дода бо қарори доваро ба фоидаи Дмитрий Бивол ба анҷом расид. ҳамин тариқ Дмитрий Бивол реванш гирифта соҳиби ҳамаи камарбандҳои чемпионии вазни ним вазнин шуд. пеш аз қувозмоӣ зидди якдигар, ҳардуи онҳо мужзанҳои бебоғ буданд. дар якум муҳориба Артур ғолиб шуда дар карьера Бивол аввалин мағлубият овард. акнун бошад Бивол ғолиб шуда дар карьери Бетербиев аввалин мағлубият овард. аввал Артур соҳиби ҳамаи камарбандҳо шуд ва акнун Дмитрий соҳиби ҳамаи камарбандҳо шуд ва бо эҳтимоли калон мо шуморо сеюм муҳорибаи онҳо интизор аст, чунки ҳисоб 1-1 аст. муҳорибаи пурраи онҳоро ва муҳорибаҳои турнири UFC гузаштаро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описание ва дар якум комментария закрепид шуда. то боздид дӯстон, хонободу сарбаланд бошед.